ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. То оғози бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 соатҳои ба шумор боқӣ монд. Футболбозони тоҷик давраи ҷамъомадии тамринии омодабошро дар давлати Қатар дар шаҳри Дафъа ба анҷом расонида шоми 18 март ба пойтахти шоҳигарии Арабистони Саудӣ ба Ариёз омаданд. дар ду рӯзи охири машқҳо дар Қатар ба ҳайати мунтахаби мамлакат Меҳрубон Каримов аз Самгуралии Гурҷистон, Зоир Ҷӯрабоев ва Манучер Сафаров аз Нефчӣ, Шаҳром Самиев аз Андиҷон, Парвиз Умарбоев аз тими ЦСКА 1948 Булғористон, Муродалӣ Ақназаров аз Самтгредияи Гурҷистон, Алишер Шукуров аз Динамои Тбилиси, Алиҷони Боризод аз Самгуралӣ ҳамроҳ шуданд. футболбозони тоҷик аз рӯзи 11 март давоми як ҳафта машқҳои омехтаи ҷисмонию тактикиро бо мураббии нави худ Гела Шекиладзе ба сомон расониданд. шоми дирӯз даста аввалин тамринҳои худро дар варзишгоҳи Малик Файсал бин Фаҳди Ар-Риёз давоми 1.5 соат гузаронид. Ваҳдат Ҳанонов аз Персеполиси Эрон ба даста пайваст ва имрӯз нимҳимоятгар Руслан Хайлоев аз Тюмен аз охирин бозигароне хоҳад буд, ки ҳайатро комил мекунад. тавре иттилоъ додем, бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ соати 23:59 дақиқаи Тоҷикистон дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар варзишгоҳи донишгоҳи Малик Сауд баргузор мегардад ва футболбозони тоҷик комёбиву барор хоҳонем. дар ин рӯз дастаи мунтахаби Урдун дар ин гурӯҳ бо дастаи мунтахаби Покистон қувва месанҷад. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи Ҷиннаҳ спорт стадиуми Исломобод мегузарад. дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ҳамагӣ як бозии дӯстона ҳанӯз 25 январи соли 2005 гузаронида бо натиҷаи 3-0 мағлуб шудааст. ҳоло ба сарнавишти ин даста шуморо ошно мегардонем. дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ яке аз дастаҳои беҳтарини Осиё аст ва мо инро хеле хуб медонем. ҳамчунин гуфтан ба маврид аст, ки дар давоми як ҳафтае ки мо дар Қатар тамринҳои худро дар муқобили дастаи Арабистони Саудӣ дидем, бисёр тайёрии пухта дидаем ва мо омода ҳастем, ки бо ин даста бозӣ кунем. аз тарафи дигар дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар бораи он ки чӣ гуна бозӣ мекунад бисёр гуфтан зарурат надорад. онҷо дар бораи ин даста мо хеле хуб медонем, бисёр маълумотҳои дақиқ ҳам дорем. ҳамин қадар мегӯям, ки мо пагоҳ дар бозӣ бо дастаи Арабистони Саудӣ бо тамоми қудрат бозӣ мекунем. бачаҳо омода ҳастанд ва мо кӯшиш мекунем, ки як бозии зебою муҷалло нишон диҳем ва ба натиҷаҳои дар пешгузоштаамон бирасем.